паём хабар дод, танҳо дар ду зиндони Тоҷикистон дар ду рӯз 10-11 май 8 нафар бар асари гирифторӣ ба вируси корона ҷони худро аз даст доданд. хабарҳое аз зиндонҳои дигар ҳам мерасанд, ки вазъ дар умум хеле нигаронкунанда аст. аммо мақомот мекӯшанд фоҷиаи инсонӣ дар зиндонҳои кишварро пинҳон кунанд. тибқи иттилои манобеи паём, дар зиндони рақами 3-и пойтахт дирӯз 10 май 2 нафар ва дар зиндони рақами 1 3 нафар аз гирифторӣ ба COVID-19 ба шаҳодат расиданд. радиои Озодӣ таҳлиле дар бораи маблағҳое навиштааст, ки аз ҳисоби моҳонаи кормандони буҷавӣ барои мубориза бо корона ҷамъ мешавад. тақрибан ҳама қишрҳои ҷомеаи Тоҷикистон аз раисҷумҳур то фаррошу милиса ба ихтисоси қисме ё маоши якмоҳаи худ ба ин сандуқ водор шуданд. мақомот мегӯянд ин кор довталабона аст, вале бархе аз сокинон гуфтанд бе ягон пурсиш бахше аз маоши онҳоро буридаанд, дар ҳоле ки ба гуфтаи онҳо мақомоти кишварҳои дигар дар шароити коронавирус ба мардум кӯмак мекунанд. спутник аз даргузашти Арбоб Қодир Ҷамҳуров, сардори яке аз шуъбаҳои раёсати созмондиҳӣ ва сафарбаркунии фаврии ситоди генералии Вазорати дифои Тоҷикистон дар синни 55-солагӣ ва Карим Каримӣ, прокурори ноҳияи Файзобод дар синни 47-солагӣ хабар дод. Азия Плюс бо истинод ба Вазорати молияи Тоҷикистон иттилоъ дод, болоравии маоши кормандони буҷавӣ бар асари коронавирус лағв намешавад. аз вазорат гуфтанд, маблағи зарурӣ барои иҷрои ин дастур дар буҷети соли равон ба назар гирифта шудааст. ховар бо истинод ба дафтари матбуотии раёсати вилояти Хатлон гузориш дод барои духтурони маълумоти олидор 500 сомонӣ, кормандони миёнаи тиббӣ 400 сомонӣ ва ҳайати хизматрасонии муассисаҳои тиббӣ ба андозаи 300 сомонӣ кӯмакпулӣ дода мешавад. ахбор навишт Рӯҳулло Ҳакимзода, раиси собиқи Бонки давлатии амонатгузории Амонатбонк ва писари 25-солаи ӯ, Кароматулло Ҳакимов, рӯзҳои 10 ва 11 май дар беморхонаи Қараболои шаҳри Бохтар аз бемории коронавирус вафот карданд. Кароматулло Ҳакимов, домоди Маҳмадулло Атовуллоев, мудири кулли корпоратсияи Сомон Душанбе ва аз афроди наздик ба Ҳасан Асадуллозода гуфта мешавад. паём хабар дод, Юсуф Раҳмон, додситони кулли Тоҷикистон, ки ба вируси корона мубтало шуда худашро дар хона карантин карда буд, рӯзи шанбе 9 май ба беморхона интиқол ёфтааст. баъди интиқоли ӯ ба беморхона хадамоти санитарӣ хонаву ҳавлии ӯ ва чанд ҳамсояашро ҳамроҳ бо кӯчаҳои маҳалла зиддиуфунӣ карданд. қобилҷон Гиёев, сардухтури бемористони марказии ноҳияи Рашт, аз олимон даъват кард, ки таркиби доруи зидди пневмонияи бузҳоро санҷанд ва иддао дорад вазъи саломатии чанде аз бемороне, ки аз илтиҳоби шуш ранҷ мебурданд, пас аз истифодаи ин дору рӯ ба беҳбуд овардааст, иттилоъ медиҳад Радиои Озодӣ. Гиёев рӯзи 11 май гуфт, аз 13 нафаре, ки дар шуъбаи бемориҳои сироятӣ бистарӣ буданд, вазъи 3 нафар вазнин буд ва зери дастгоҳи нафасдиҳии сунъӣ қарор доштанд. баъди гузаронидани ин дору вазъашон беҳтар шуд. пойгоҳи интернетие, ки рӯйхати алтернативии қурбониёни бемории COVID-19-ро дар Тоҷикистон нашр мекард, рӯзи 11 май дар қаламрави кишвар дастнорас шуд. ин рӯйхат аз омори расмии қурбониёни коронавирус дар Тоҷикистон ба маротиб фарқ дорад. бино ба омори расмӣ то 11 май 21 нафар аз бемории ҳамагир фавтидаанд. дар рӯйхати алтернативӣ номи беш аз 140 нафар дард шудааст, ки бовар меравад аз коронавирус ва илтиҳоби шуш даргузаштаанд. паём навишт Фотима ва Хадича, духтарони қори Абдухолиқ ва хоҳарони қори Сиротуллоҳ бо нишонаҳои COVID-19 дар беморхонаи ноҳияи Ҷалолиддини Румӣ бистарӣ шуданд. духтарони наврасро аз ноҳияи Ҷайҳун ба ноҳияи Ҷалолиддини Румӣ оварданд ва маълум нест сабаб набудани шароит барои табобати беморони гирифтори вируси корона дар Ҷайҳун аст ё пур будани беморхона. спутник бо Мансурҷон Умаров, сардори сарраёсати зиндонҳои Тоҷикистон, дар бораи марги сарбозон дар зиндон мусоҳиба анҷом дод.
умаров эътироф кард ки коронавирус ба маҳбасҳои тоҷикистон низ роҳ ёфтааст. ҳеҷ аҷобат надорад ки чунин бошад. дар тамоми ҷаҳон ва дар кишвари мо ин маризиро расман эътироф карданд. дигар як чизи маълуму рӯшан аст, аммо аз нигоҳи ман ҳоло муҳим ин нест ки чӣ маризӣ аст. муҳим мо бояд вазъро мудирият кунем ва нагузорем ки талафот зиёд шавад, гуфт Умаров. Азия Плюс бо суоли корбарони шабакаҳои иҷтимоӣ ки донистан мехоҳанд ки муолиҷаи коронавирус дар кишвар пулакӣ аст ё ройгон, ба вазорати тандурустӣ муроҷиат кардааст. аз вазорат гуфтанд, ҳамаи гирифторони COVID-19 дар беморхонаҳои Тоҷикистон бепул муолиҷа мегиранд. аз онҳо барои кат, доруворӣ, табобат ва хизматрасонӣ маблағ талаб карда намешавад. ховарнавишт аз ҷониби раиси вилояти Суғд Раҷаб Бояҳмадзода ба беморхонаи марказии шаҳри Конибодом корҷомаҳои муҳофизатӣ, маводҳои антисептикӣ ва маводи доруворӣ барои муолиҷаи беморон дастрас карда шуд. паём хабар дод, дар маҳаллаи ясии ҷамоати деҳоти Гули Сурхи шаҳри Истаравшан давоми ду шабонарӯз 4 нафар ҳоҷи Ҳаким Салимов, ҳоҷи Носир Юсупов, Собир Икромов ва як нафари дигар ҷон ба ҳақ супурдаанд. гуфта мешавад, дар вилояти Суғд соҳибони заминро масъулини ҳукумат маҷбур карда истоданд, ки новобаста аз карантин ба саҳро баромада кор кунанд ва заминҳои кишт холӣ намонад. ҳамин тавр Собир Икромов тибқи фармони мақомот новобаста аз гирифторӣ ба вируси короно ба саҳрои кишту кор рафта дар ҳамон ҷо ҷон додааст. Азия Плюс хабар дод, ширкати Помир Энержӣ ба беморхонаи шаҳри Хорух як таҷҳизоти нафаси сунъӣ, 30 000 ниқоби тиббӣ, 10 либоси махсуси ҳифозатӣ, 2000 дастпӯши тиббӣ ва ғайра кӯмак кардааст. Аъло Умарзод, Аъло Хуҷасурхов, шоир ва омӯзгори фанни математика аз ноҳияи Ванҷ, рӯзи 11 май дар синни 66 солагӣ дуньёро падруд гуфт. ба дунбол саҳифаи Аъло Умарзод дар Фейсбук моломоли марсияву таслиятномаҳо аз гӯшаҳои гуногуни Тоҷикистон гардид. вазорати тандурустии Тоҷикистон хабар дод, то соати 17:30 11 май дар Тоҷикистон 49 ҳолати нави сироятёбӣ аз COVID-19 ба қайд гирифта шуда, шумораи онҳо ба 661 нафар расидааст. шумори ҷонбохтагон 1 нафар афзуда ба 21 нафар расидааст. паём таҳлилеро зери сарлавҳаи пӯсти тимсоҳ нашр кард, ки ба афзоиши иртибототи раисҷумҳур ва вазири корҳои хориҷии Тоҷикистон бо ҳамтоёни хориҷиашон баъди эътирофи мақомоти кишвар ба вуҷуди короно бахшида шудааст. гуфта мешавад, тамосҳо асосан барои талаби кӯмак роҳандозӣ шуданд. ҳамчунин паём шаффофияти кӯмакҳои аз Ҳинду Озарбойҷон расидаро зери суол бурдааст. радиои паём дар фазои сиёсат садои ҷадид. радиои паём илм, фарҳанг, навид. радиои паём машварат, баҳс, гуфтушунид. дар тамоми дунё рӯи расонаи интернетии радиопаём.net